ҷустуҷӯи ҷасадҳои Алишер Мирзонабот, раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, ҳамсараш Амина Амонуллои ва духтари дусолааш Орифа, ёвараш Садоншо Ҷанобалишо ва ронандаш Сино Муборакшоев ҳанӯз идома дорад. мошини онҳо рӯзи 17 июн ҳангоми бозгашт аз душанбе ба Хоруғ дар ҳудуди деҳаи Яхчисор ва Зиғарви ноҳияи Дарвоз ба дарёи Панҷ афтодааст. имрӯз як сухангӯи кумитаи ҳолатҳои фавқулода ба Радиои Озодӣ гуфт, кофтукоп идома дорад ва то ҳол ҷасадҳоро наёфтаанд. ба иттилои ӯ дар ҷараёни ҷустуҷӯ 30 нафар наҷотдиҳандагон сафарбар шуданд. ҳоло кофтукоби ҷасадҳо дар дарёи Панҷ дар қисмати ноҳияи Шамсиддини Шоҳин ҷараён дорад. рӯзи чоршанбе вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон сабаби ҳодисаро суръати баланд ва зуҳдаи идораи мошин набаромадани ронанда номид. маъмурони наҷот ва баъзе аз сокинон ҷасади Алишери Мирзонабот ва ҳамроҳонашро қад-қади дарёи Панҷ дар ҳудуди ноҳияҳои Дарвозу Ҳамадонӣ ҳам меҷӯянд. дар ҳамин ҳол ба иттилои як манбаи Радиои Озодӣ, мақомоти Тоҷикистон аз масъулони ҳукуматҳои маҳаллӣ толибон дар ноҳияҳои ҳаммарзи Афғонистон барои ёфтани ҷасадҳо ёрӣ хостаанд. мақомот ҳанӯз дар ин бора хабар надоданд. Алишер Мирзонабот 46 сол дошт ва давоми 5 соли охир раҳбари вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон буд.